Салом алайкум, бародаро, созаи хубе, бародаро. Диле 2 рӯз набуд шид, ҳазор раҳмат барои боваритон, гапто надорам. Мошинчиҳо ждатон доранд рӯзи душанбе соати 10 шаб ба вақти Тоҷикистон прямой эфир дар YouTube канали Бобои Мирзо финал. Ждат кунед бародаро, нагӯ ки нагуфтӣ. Ина 01ча ба таглид ҳаёр ждат дора. Ина 010ча ждат дора. Приоритети гаштестем. Бародарое ки чанд каси дига сум пардохтае ва WhatsApp мода ответ надодан барои чи ки билет буд шудаед бародаро. Хай ҳар бозӣ ман хеле мешавад, билет зиёд меравад. Ай бозӣ дигари менависимтон бе ташвиш ягон майда парво накунед. Ва баъд бародарое ки бо мехоҳед ранг як мушинаи ма успед накардем ку ман шумо як тавсияи девонаи дига метам. Ин як кукрачҳое ки дидестен вообще маладисан девонаи бадан дар бозии барода тиҷи бидроен канали барода тиҷи дар ҳастай я 012 хай уже хиш маълумаиш хеле ва и опели хаҷбеки ки як тай дар душанбе мегардаи хели хаҷбек 70,000 сомон да тайёр шудагиай ман ҳозир дидестамаш кайф кардесам вақт натури мошинчаи зурай билетош 400 аш рафта 400 ман мондагиай 300 там мондагиай 300 мондагиай уже инаи бародарои подписчикои ман мехарам будш мекунан бозии якай музаффарам ба рӯзои сешанбера финал шад не ҳагай бозӣ мада уже бозии ия метонен аи бозӣ билет бигирен нафарои даке бозии ма билет нарасид марҳамат кунен бозӣ бигирен акай музаффар биёбуд дар бораи бозӣ гап зад бародаро ин мошино ҳардаш дар бозӣ мондагиай обши ҳамагӣ количество билетеш 800 донае уже 500аш қариб рафт мегӯем қариб не уже рафт ҳозир тои видео мебурад ки уже ҳамин максимум 250 та ҳамин билет мемона ҳамин шумо мегирениш буд мешавад рӯзаи сешанбе финал шад нархи билетеш 1000 рублай бародаро 1000 рублай дилта мошине ки ба даст ручной сборка кардагем ва хатиш 10 дона телефонай буд ҳамагӣ 12 та призай хайна ҷада номерои Сбербанк карта фата ҳама чӣ монастай ва канали худам бидроен бо тамошо кунед чӣ хел сабират кардагем мира рӯзи сешанбе финал шад бародаро успех кунед ба худои халиф ҳеҷбек дар Тоҷикистон нестад дига як донае ай слишком зури бадай бародаро ман шумода тавсия медам ва одамое ки бозима билет дорен рӯзи душанбе соати 10 шаб ба вақти Тоҷикистон бозира ждат кунед дар канали Бобои Мирзо. Обод бошед.